салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ бародарон, падарон ва модарон. айни ҳоли аксое ки шумо мебинен, як нафаре ҳаст ки як бародари мо дар Самара зиндагӣ мекарда, яъне бехонаву бедар ва хоҳиши ба Тоҷикистон рафтан доштай. ай чиз бародарои азиз, мо бохабарем ва мо бо он нафарое ки мақсад ин аксоро ба мо равон кардан, мо ҳам суҳбат шидем ва фаҳмидем ки бародари мо шиноснома надоштай ва барои возвращени народи нагирифтан ва ин бародарро равон кардан ба мо якчанд рӯз мақсад дар корае ки мо шахсиятиро бояд маълум кунем. Падари ин дар кай ва дар куҷо таваллуд шудааст, модари ин нафар кай ва дар куҷо таваллуд шудааст ва худи он ин нафар кай ва дар куҷо таваллуд шудааст. яъне ҳами шахсияти инсонро мо бояд маълум кунем ва баъдан ба мо возвращени народи наметан ва иншоаллоҳ мо ин бародарро кӯшиш мекунем ки равон кунем. Гарчанде ки як камтар мушкиле, не ки мо кӯшиш мекунем ки мақсад ҳамин бародарро равон кунем ва баъдан аз натиҷаи кор дар видеои оянда иншоаллоҳ шумо бохабар мешед. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.